дар пайи сандиш ё аудити палатаи ҳисоби Тоҷикистон дар бонки давлатии Амонатбонк беш аз 41 миллион сомонӣ зарари молиявӣ ошкор шудааст. Қарахон Чиразода, раиси палатаи ҳисоб, рӯзи 4 феврал зимни як нишасти хабарӣ дар Душанбе гуфт, аксари ин маблағҳо ба филиали рақами 5 ин бонк воқеъ дар ноҳияи Исмоили Сомонии пойтахт рост меояд. Мақомоти палатаи ҳисоб гуфтанд, ки аз ин маблағ ҳудуди 23 миллион сомонияш барқарор шудааст. ҳамзамон тибқи чораҳои андешида шуда аз 18 парвандаи қарзӣ маблағҳои қарзӣ ба тархи рафтадаи раисияти бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси санадҳои палатаи ҳисоб 202,6 миллион сомонӣ ошкор гардид ва ба прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод гардид. тибқи амрҳои прокурорӣ аз ин 202 миллион 137 миллион сомонӣ ба Амонатбонк барқарор карда шуд. аз рӯи ин амали кормандони Амонатбонк ба Додистони кулли Тоҷикистон санад пешниҳод шуда, дар нисбати мудири шуъба, сармуҳосиб ва хазинадори филиали шумораи 5 ин бонк дар Душанбе парванда боз шудааст. Ба гуфтаи мақомоти палатаи ҳисоб, ин афрод ҳамакнун дар боздошт қарор доранд. масъулини Амонатбонк дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфтанд, қазияро чанд рӯз баъд дар нишасти матбуотии ин ниҳод шарҳ хоҳанд дод.